Раҳим Продакшн. Ҷон? Ҳола бая Салҷон? Ҳами фақат мара инам хеле ҷо меёрин шумо. Як ҷой барен ки чтобы тамошо кунем ҳамара. Тамом охи Асалҷон фақат ҳоли охи ҳамиҷара ку занам намедона иҷара. Ҳам пешои туалет туалет мебиёри мара. Охи дига ҷо барем занам мефаҳма. Ҷон биё як буса бите як буса. Э, ай ба надон. Чӣ бабу? Изонака. Хай як буса ки чие ҷонака? Мебиёй хе мекунем. Чӣ хел мекунем? Ман мегрезам. Ту мара сар мекунӣ. Агар қапида бутонӣ. Қапидам буса кунам? Ҳо, як буса мекунӣ. Фаҳмидӣ? Майли. Э, бес. И ҷелак ма бардорам чӣ хеле кунам ҳуюш бутам. Ҷон ман дафар надорам. Мебардориш ҳуюш мекунӣ. Ҳами анде бика. Ана қапидам така. Ай. Биё як буса бите. Хабар чӣ ваъда дода будӣ? Ай байҷада. Ягон чи айб нест. Иҷа ҳеҷ ка намебина. Ягон чи айб нест. Ай байҷон, биё хона бирем. Не, ана инҷа 100%. Не, биё хона. Додо ҷолам додо, ширин замолам додо. Э, пат. Очат қатиш туй набуд. Не. Мара очам разведчик буд. Не, очам бурдак бо хаямба омаду хона. Гирехтиё? Ана. Додо ҷолам додо, очайлам омаҷа додо. Оз мерам очамда соз метам, очамда бизӣ мекунам. Э, иҷа биё. Э, сафед. Э, гӯш кун. Ҳозир ҳамаи бачата агар раша нагирифтӣ ку, ҳамин раша нагирифтӣ дар қишлоқ мара ҳозир ман инамҷа худам вағас мекунам ки чумчуко кардааст. Очамда бегу. Очамда бегу. Очамда бегу. Иҷа биё. Э, бача. Ҳа, чӣ мегӯ? Чӣ мегӯ? Мерам очамда мегӯ. Хаб шуд. Оли очам тяку муйсат аҷила мекунад. Фатима маслиҳат кун. Фатима гавза чӣ дард дорӣ? Чӣ мегӯ? Очамда мегӯ. Очамда мегӯ. Очама мерам мегӯм отам беобузӣ кард. Очамда мегӯ. Гӯш кун бача. Очата нагӯ я даҳсмат метум ба. Даҳсум? О, я даҳсмат метум ба. Камай даҳсум, ай чӣ намешавад? Чӣ хеле камай даҳта марожник даҳта ролтон мешава я сума бача. Не, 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 намешавад даҳсуму. Хай ҳозир бите. Ҳозир хай ба метум так. Э, хай. Очам ҳозир мерам мегӯ бо даҳ сумак медодай, бо ба медодай. Ман бирам очамда гап мезанам. Я дақиқа, я дақиқа. Э? Асалҷон, ту ягон сум надорӣ даст? Бо оли баб. Я даҳ. Ман бирам очамда бугум. Бе, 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 я. Арӯса ҳами хе биёри, ҳа? Бо ай арӯс сум мегирӣ, ҳа? Хай я даҳ сума битумша хаб куна, ҳозир мебара овоза мекуна, хай я. Эро тавс. Ман очамда бирам бугум. Ҳозир, ҳозир ина метум та бачам даҳ сум. Ина, ина бачаҷон, ина даҳ сума, ина, ина. Э, банда сумо. Хай бира бачаҷон, ака очата нагӯ акат. Бо хай метум та ғам накард мура. Ота, не ки ҳимматат кам будай. Майливу не ки ҳимматат беҳад кам. Хай ози бира бозӣ ки ози ғам натемура ба бо ҳимматат кам будай негум, ай хитай ҳиммати очам соз. О, е, э, чӣ гуфтӣ? Негум ҳимматат кам мардакиву. Э, ин мардак ота мане ки ҳиммат надошта, очам ҳимматаш зурай. Чӣ кор кардай оча? Очам мегум ҳимматаш зурай, занака не ки ҳиммат шайтида зурай. Чӣ хеле зурай ҳимматаш? Ина худат қатъи очам мо туй рафтем худат дар хона истоди ку. Ман дар раҳ рафтам, ита хона омадам, гаштам, айдими очам пойда рафтам. Қатъи мардак очама дар пишти девор қапидум. Ана гуфтам мерам отам да мегум, очам брова 100 сомонум дод. Чӣ? Ана гонга чи? Ҳай, гана ёд гирифтаси. Аскне? Гусалаҷон чӣ хеле? Бале нура ҳамаша, ай. Бриш қозайка. Раҳим Продакшн. Ина салом алейкум дӯстони азиз, ина хуш омаден ҳама каса ба канали Раҳим Продакшн. Айни ҳол наи се нафар. Ҳоли мо чи велик пешкунак мекунам. Ҷои якмина телефони аз ҳама калонтарин 64 гига, телефони дуюм 32 гига, сеюм ҷой якта румол. Рафтем пайка. Во бачо, ман якум борам дидестам ки даст да пайка одам пешпеши велик будавае. Хай ба ҳар ҳол ҷои дуюм дай. О, муҳтарам қош ҷои якум дай. Доктор! Муҳтарам қош афсӯс ба садама дучор шуде. Ганҷи, ин дуюм серия шай. Ҳа. Ана гонка чи? Пайкара ёд гирифтеси. Барои ана усме. Ман ҳай мекунам. Ҳай мекунам, ҳай мекунам. Гонка мекунӣ? Бридем. Ба ин дабдро гонка. Баба. Аниқ велик ҳай мекунӣ? Конечно. Росто ё шутонаки? Ман не. Велик яки. Хеле қан табза бо меган ки ганҷина шура. Велик ҳай карда наметонам. На. Куя бор биши реални, реални ҳай карда метонӣ ганҷи? Қош биши мерем. Ганҷи реални ҳай карда метонӣ? Қош биши мерем. Ба худо. Ку? Боз бе, боз бе, аҷо бе, бе, бре. Ай мис мебурам. Э бе, мис хана ро. Ту ай любой субдоз. Oh my God. Диде ина ганҷина. Ина духтари тоҷик. Гусалаҷон чӣ хеле? Бале нура ҳамаша. Ай. Бришка куне. Оҳо, миям оли хабар то мегиру. Сози амаки. Леве неми. Кош чӣ гапа? Ту чӣ вели ки мара медизи мегрези? Ман кош. Биё биши рафтем. Не кош. Эма велика канонтон биё мара ҳай телак. Майли кош биё буксир мекашем та. Камерачи телефон ма буқа. Козайка. Ина мардакҳои замона духтарои оригинал. Кош наметонам. Ин эша шинохти мардаки ҳамсоя рафт. Молодцы. Се. Як, ду, се. О, бачаҷон, ҳами айби хитай. О, чӣ айби ман? Ман чор Рост кардам. меган, айби хитай. Дилам Ҳами шав ганда. кишид, инами давида када бари мо наёву, бира гумша дар бари бибиву бобот ховра. Барои чӣ? Дар байни мау дадат наё хов накӣ. Барои чӣ охи? Барои ки ту то ӯ дараҷае ки ту то ӯ вақте ки ту меои дар бари мау дадат хов мерай, фаҳмидӣ мара? Ту то мурдан то Гуфта гӯ кардӣ.